Охе мардак, ман мардак сарам да ҳамиҷа да ҳар куҷо гаштаам. Чикор кунам? Э, ман мебарам пуга. Мардам пуга ҳамҷа мегире. Баде нашид. Ай чӣ гапа, чӣ кора? Ай бачам чӣ чизам ба номи Худо? Ин ҳамин ин кор менам, иншоаллоҳ ҳамин 15-20 рӯз кор менам, сума мегирам, миём хона. Охи. Чӣ кор мене бикунӣ ара? Ин ба безор шудам, э, ҳамин зиндагим безор шудагим ҳаминҷа. Ҳай. Кия? Чӣ проблема? Э, не, ман гӯш кун, Асандин. Занг базан хона, менем 20 рӯз дига кор менам, ҳамин билет ма мегирам, мерам хона. Ман безорам ҳамин Россияи дунёшам, ай ҳамин дунёрам безорам. Мерам хона, ин хеле менам хоб мерам. Ина бифаҳмерам ин зиндагира, ина биёям, ина биё бинам инҷара. Охи да як пори хок хобам, да як ини битон. И чӣ гап, и чӣ ҳолай? Мардам ҳамин фикри ҳамин ғамаки чор кунам, кор кунам, ой кунам. Ай? Нуни хӯрдагим заҳрай. Батан сир шидам охи. Уф, эй, дунё, эй. Ҳамин мемардам, пешам ҳалок мешудам. Ҳамаш хубай. Охи чикор кунам, э бачаҷун, ина саро кунам. Охи ба номи Худо қасам ҳамин ҳаракат дорам, ин дав дорам, охи мерам як ҷо кор мекунам, ин намекана сум. Унҷа мерай кор мекунем, мизору чор сум наметиянам, хотат мешава. Охи саро кунам, ина ина. Ина бача айн ҷамъаам дора. Ай куло ба ина гап захада. Ва ва. Саро кай ина? Ҳичи Кор кайнам. Ай омагим оли ягон сум кор накардам гӯя. Ина чанд моҳ шуд омай? 5 моҳ шиди, чӣ кор накунем ҳамҷа, фақат гаштесем. Ина. И бачак Москва да камино? Да, Тоҷикистон ай. Гуфтум ку кори. Ҳа, и бачаи калонит бет омад ӯ рӯз? Ҳо, бачаи калонӣ омад. И омадани ай? Не, ана ҳамон мактаб тоғриш кардем. Ҳамунҷа мехонад ҳамунҷа. Ина ба номи Худо қасам ку, ё ба Худо қасам хиёл мекунад ки Россия Ранг Тоҷикистон, Тоҷикистон ку майли.